ассалому алайкум дӯстони азиз, ина гиви навбати ма оғоз шуд. Рафтем. Дар ин гив шумо метавонед ки соҳиби ҳамаи чиз шавед. Мехоҳед ки соҳиби мошин, хона, пул, мол, тамоми сарвати дунё шавед. Не дӯстони азиз, айдам зуру беҳтар ша барои шумо имрӯз мо дар ин гив пешниҳод кардагем ки дар ин чикор кардан дар кор, на дар ма подписатсия кардан дар кор, на дар подписчикои ма ихтиёр дар хай мефора дар ма подписатсия кард. На мефорад подписатсия накард. Панҷ шартане ки ҳатмӣ бояд иҷро кунед дӯстони азиз. Шарти яким мо хизмат ба падару модар, дуюм бошад ханда ба рӯи бародар, сеюм дили касеро шикастаӣ ҳатман бахшиш пурс, чаҳорум бошад ҳар ҷо ки сухан мегӯй сухани рост бигӯ, панҷум ҳеҷ гоҳ касеро ҳақир ва худатро боло машумор. дӯстам, ин панҷ хислатро ҳатман дар зиндагият истифода бар, чунки зиндагиятро 360 градус не, балки дунёву охирататро обод мекунӣ.